зиндагии воқеӣ низ мисли як қисса аст, танҳо нисбатан мураккабтар. вай ҳам оғоз, миёна ва анҷом дорад. инсон ҳам бо ҳамон қонунҳо зиндагӣ мекунад, танҳо ин қонунҳо зиёдтаранд. ҳар нафар сюжет ва гирифтбанди худро дорад. ба ҳар кас лозим аст ки бо роҳи худаш равад. касе ба дуриҳои дур рафта бо дастони холӣ бармегардад. касе дигар бошад дар ҷояш истода аз ҳама сарватмандтар мешавад. баъзе қиссаҳо маънии бузург доранд, баъзеи дигар бошанд аз ҳама гуна маънӣ ориянд. ва боз ҳастанд қиссаҳои хандаовару ғамнок. ҷаҳон ин китобхона аст ва дар он ягон китоби монанд вуҷуд надорад. повести киштии сафед аз нависандаи шӯҳратёри қирғиз Чингиз Айтматов бори аввал соли 1970 дар рӯзномаи маҷаллаҳои даврӣ нашр шуда, дар як муддати кӯтоҳ миёни хонандагон маъруфияти зиёд ба даст овард. ҳодисаҳои повест дар Қирғизистон сурат мегирад. қаҳрамони асосӣ як кӯдаки ятими 7-солаест, ки дар бошишгоҳи мамнунгоҳ дар соҳили кӯли Исиқкул зиндагӣ мекунад. имсол дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. Дар номинатсияи хондан ва зиёд кардани осори адибони ҷаҳонӣ иштирок намудам. аз ҳама китобе ки ман писандидам, китоби нависандаи қирғиз Чингиз Айтматов мебошад. Киштии сафед ном дорад, ки дар китоби мазкур Чингиз Айтматов як дунёи рангини кӯдаконаро ситоиш намудааст, ки чӣ гуна писарак дили соф дошт, ки ӯ ба афсона бовар мекард. ва нависанда бо навиштани китоби мазкур ба ҳама муроҷиат мекунад, ки чӣ гуна мо бояд дар тарбияи кӯдак эҳтиёткор бошем. ва ҳамин чизро Чингиз Айтматов ба ҳамаи хонандагон исбот намудан мехост. эгер Орозукул ва ҳамсари ӯ холаи писарбача Бекӣ ба ӯ таваҷҷӯҳ надоранд, ягона нафаре ки ба тақдири кӯдак бетафовут нест, бобои Момун, ёвари шикорчӣ дар мамнӯъгоҳ аст. писар дар зиндагӣ на он қадар хушбахт аст. ӯ касе надорад, ки ба ӯ суҳбат кунад. аз ин рӯ ҳар гоҳ фикрашро ба ашёҳои беҷон чун сангҳо, дурбин, сумкаҳои мактабӣ бовар карда мегӯяд. писарбача ба қароре меояд, ки падари ӯ, ки солҳои пеш нопадид шуда буд дар киштии зебои сафед, ки гоҳ дар мавҷи кӯл пайдо мешуд, ба ҳайси маллоҳ хизмат мекунад. писарбача хаёл дорад, ки падараш ба моҳӣ мубаддал шуда ба сӯи киштии сафед равон аст. дар яке аз рӯзҳои зебо, пас аз додани май ба бобояш Момун ва таҳдиди аз кор ронданаш Орозқул, ӯро маҷбур мекунад, ки оҳуи модарро паронад. писар инро дидан намехоҳад, худро бад ҳис мекунад ва табаш баланд мешавад. анҷоми повест фоҷиабор аст. писарак кӯшиш мекунад, ки аз манзараи таҳшатнок раҳо ёбад. ӯ ба кӯл мефарояд. вай тасаввур мекунад, ки ба моҳӣ мубаддал шудааст ва ба кӯл шино мекунад. дар ҳавлӣ касе ғайб задани писарро пай намебарад. вақте ки мебинад, ки ҳамон орзуяш барбод меравад, чӣ гуна ӯ дилшикаста мешавад. ҳамин лаҳзаи китоб ба ман хеле ҳам писанд омад ва таъсирбахш аст ва ӯ рафта ба дарё худашро мепартояд ва ба тарафи орзуи дигараш ҳаракат мекунад. ва дар ҳамин охирон ҷумлаи китоб Чингиз Айтматов низ ба писарак чунин муроҷиат мекунад, ки ту шиновар шудӣ, ту моҳӣ шудӣ, ба тарафи орзуи дигарат ҳаракат намудӣ. хулоса киштии сафед қиссаест дар бораи як кӯдаки 7-сола ва бобои меҳрубони ӯ Момун, дар бораи ҷангалбони баъд Орозқул, дар бораи модари оҳуи шохдор ва киштии сафед, дар бораи он ки чӣ гуна писар ба моҳӣ табдил ёфт ва баъд бо киштии сафед ба баҳри кабуд шино кард, намехост бо фиреб ва бадӣ муросо кунад, дар бораи бепарвоӣ ки инсонро аз одамият маҳрум мекунад, дар бораи бадӣ ва худхоҳӣ ва дар бораи мағлубнашавандагии некӣ, орзуҳо ва зебоӣ. сюжети омӯзанда ва риқатовар боис гашту аз рӯи повест соли 1975 филми ҳамноми киштии сафедро коргардони қирғиз Болотбек Шамшиев ба навор гирад. биандагони азиз, повести мазкур бо забони тоҷикӣ тарҷума шудааст ва шумо метавонед онро аз дилхоҳ китобхонаҳои кишвар дастрас намоед.